Интихобкунандагони гиромӣ, ҳамватанони азиз, интихобот муҳимтарин воситаи иштироки мардум дар идора намудани давлат ба шумор меравад. Ҳуқуқи интихоботии шаҳрванд яке аз шаклҳои асосии иштироки ӯ дар ҳаёти сиёсии ҷомеа мебошад. Ҳуқуқҳои асосии шаҳрвандонро ҳуқуқи интихоб кардан ва ё интихоб шудан ташкил медиҳанд. Мутмаинам, ки ин навбат низ шаҳрвандони Тоҷикистони соҳибихтиёр бо масъулияти баланди шаҳрвандӣ бо истифода аз ҳуқуқҳои интихоботии худ дар ҳалли муҳимтарин масъалаҳои ҳаёти сиёсии ҷумҳурӣ ва низоми идоракунии давлат иштирок карда, дар таъмини суботи кишвар, пешрафту дурнамои ватани маҳбуб, таҳкиму густариши истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати миллӣ нақши муассир мегузоранд. Таърих гувоҳ аст, ки Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар марҳилаи ҳассоси тақдирсоз барои кишвари тозаистиқлол ба фаъолият шурӯъ намуда, аз рӯзҳои аввали таъсисёбӣ барои устуворию пойдории сулҳу ваҳдат ва ободиву созандагии кишвар кӯшиш ба харҷ дода, ҳадафи асосиро муттаҳид намудани нерӯи пешқадам ва тавоно ба хотири барпо намудани давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ, ҷомеаи аз ҷиҳати иқтисодӣ ва иҷтимоӣ мутараққӣ, таъмин намудани суботу ягонагӣ, якпорчагии ватан, ояндаи неку дурахшони мамлакат муайян намуд. Рисолат ва мазмуну моҳияти барномаи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, ки рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол, ободу шукуфон ва аз лиҳози иқтисодию иҷтимоӣ ва сиёсӣ босубот ва чун шиораш барои пешрафт ва саодати халқи Тоҷикистон мебошад, аз рӯзҳои нахустини таъсисёбӣ таҳти роҳбариву роҳнамоии бевоситаи раиси муаззами ҳизб, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусу роҳандозии иқдомҳои наҷибу олӣ садоқати худро ба арзишҳои умумимиллӣ, истиқлолу озодӣ, ваҳдати комили миллӣ, сулҳу субот, таҳкими давлатдории миллӣ, волояти қонун ва баробарҳуқуқӣ собит намуда, барои пешрафти ҳамаҷонибаи Тоҷикистон тамоми тадбирҳои имконпазирро амалӣ менамояд. Барномаи пеш аз интихоботии ман ҳамчун номзад ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дар назардошти оинномаи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ва дар асоси барномаи пеш аз интихоботии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, ки бо қарори анҷумани 15-уми Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон аз 18 декабри соли 2024 таҳти рақами 8 тасдиқ шудааст, таҳия гардида, он аз нақшаву мақсад, ҳадафу барнома ва стратегияҳои созандаи ҳукумати мамлакат, инчунин дастуру супоришҳои роҳнамунсозу ҳидоятгари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манша гирифтааст. Барномаи пеш аз интихоботии худро, ки он баҳри рушди устувори ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии кишвар, таъмини волояти қонун, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, мусоидат дар таҳким бахшидани давлатдории миллӣ, истиқлолу озодӣ, ваҳдату ягонагӣ ва суботу амният, инчунин фароҳам овардани шароити созгори зиндагии сокинон равона гардидааст, сармашқи фаъолияти худ қарор дода, иҷрои як қатор вазифаҳоро, ки ба манфиати интихобкунандагон пешбинӣ шудааст, мувофиқи мақсад мешуморам. Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ҳифзи давлату давлатдорӣ, таъмини амнияти миллӣ, таҳкими истиқлоли давлатӣ ва тавсияи ваҳдату ягонагии халқи Тоҷикистонро аз ҳама арзишҳо болотар медонад. Бо дар назардошти равандҳои мураккаби ҷаҳонишавӣ ва вазъияти ҷаҳони имрӯза, ҳифз кардан ва таҳким бахшидани давлатдории миллӣ, ҳисси ватандӯстиву ватандорӣ, худшиносиву худогоҳии миллӣ ва баланд бардоштани маърифати сиёсиву ҳуқуқии аҳолии кишвар аз ҷумлаи масъалаҳои муҳими ҷомеаи Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Зеро ободии ватан ва рушди давлатамон дар иттиҳоду сарҷамъӣ, ватандӯстӣ ва заҳмати содиқонаи мо, Мардуми сарбаланди кишвар аст. Албатта, суботи сиёсӣ аз рушди устувори иқтисоди миллӣ ва сатҳи иҷтимоиёти кишвар вобастагии амиқ дорад. Аз ин рӯ, таъмини рушди иқтисодиёт ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар яке аз вазифаҳои муҳимтарини барномавӣ буда, минбаъд низ баҳри амалӣ намудани ҳадафҳои стратегии мамлакат, аз ҷумла таъмини истиқлолияти энергетикӣ, раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонии босуръати кишвар фаъолияти густурда ба роҳ монда мешавад. Таҳияи қонунҳои нав ва пешниҳоди тағйиру иловаҳо ба қонунҳои амалкунанда, аз ҷумла ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ, рушди соҳаҳои истеҳсолӣ, бунёди корхонаҳо ва ҷойҳои кори нав, рушди инноватсия ва ҷорӣ намудани технологияҳои рақамӣ бо мақсади ноил шудан ба ҳадафҳои стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 марому мақсади асосии мо хоҳад буд. Дар шароити рушди босуръати иқтисодӣ, мушкилоти иқлимӣ, экологӣ, норасоии оби нӯшокӣ ва дигар силсилаи проблемаҳои глобалӣ, зарурати андешидани чораҳои амалӣ дар самти татбиқи ҳадафҳои рушди ҳазорсола ба миён овардааст. Энергияи сабз усули муассирест, ки рушди иқтисодӣ ва иҷтимоиро дар ҳамбастагӣ ва безарар ба дигар сарватҳои инсонӣ таъмин месозад. Тоҷикистони соҳибистиқлол дар ин раванд давлати пешсаф буда, намунаи олӣ барои кишварҳои ҷаҳон мебошад. Дар асоси барномаи тарҳрезишуда бо мақсади ба роҳ мондани истеҳсол ва истифодаи нерӯи барқ барои таҷдиди нерӯгоҳҳои мавҷуда, сохтмони иқтидорҳои нави тавлиди барқи обӣ, инчунин ҷорӣ намудани усулҳои муосири истифодаи сарфакоронаи он, татбиқи чораҳои зарурӣ пешбинӣ гардидаанд. Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон рушди соҳаи сайёҳиро самти афзалиятноки сиёсати иқтисодии худ мешуморад. Аз ин ҷиҳат, дар ташаккули инфрасохтори муосири соҳаи сайёҳӣ, низоми муаррифии мавзеъҳои сайёҳӣ, маркетинг ва пешбурди маҳсулоти соҳа бо фароҳам овардани заминаҳои ҳуқуқӣ тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ мегарданд. Баробари амалӣ гардидани нақшаҳои бахши иқтисод, ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ афзалияти бештар касб менамоянд. Ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар барномаи пеш аз интихоботӣ мақоми хос дошта, ғамхорӣ дар ҳаққи гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, ятимону маъюбон, шахсони бесаробонмондаву эҳтиёҷманд, нафақахӯрон ва расонидани кӯмаки тиббӣ ба онҳо тариқи такмили қонунгузории миллӣ ва роҳандозӣ намудани як қатор тадбирҳо самти муҳими фаъолияти минбаъда арзёбӣ мегардад. Таъмин намудани фаъолияти босамари муассисаҳои соҳаи тандурустӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлат буда, раванди ислоҳоти соҳаи тандурустӣ ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани дастрасӣ, сатҳу сифат ва самаранокии хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ, тақвияти бештар бахшидани кӯмаки аввалию тиббию санитарӣ муваффақона идома дорад. Дар ин замина дар таъмини иҷрои самараноки барномаҳои миллии соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, инчунин дар идома бахшидани ислоҳоти соҳа иштироки фаъолона менамоям. Парвариш ва ташаккули шахсиятҳои босаводу соҳибмаърифат вазифаи асосӣ ва муҳимтарини мактабу маориф ба шумор меравад. Соҳаҳои илму маориф ҳамчун соҳаи калидӣ дар меҳвари барномаи пеш аз интихоботӣ қарор дошта, андешидани тадбирҳои муассир ҷиҳати фарогирии бештари кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ, ба роҳ мондани омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар муассисаҳои таълимии зинаҳои гуногун, ҷорӣ намудани навоварӣ дар соҳаи илму маориф, омода намудани кадрҳои сатҳи баланди илмӣ, Сафарбар намудани нерӯи созандаи ҷомеа, волидон ва омӯзгорон барои таълиму тарбияи насли наврас ва ба воя расонидани шаҳрвандони бомаърифат, ватандӯст, соҳиби малакаҳои муосир мусоидат карда мешавад. Фарҳанги миллӣ ҷузъи ҷудонашавандаи ҳуввияти ҳар як халқ аст. Дар шароити ҷаҳонишавӣ моро зарур аст, ки барои аз таҳмили омилҳои манфӣ ва мафкураи бегона эмин нигоҳ доштани фарҳанги миллӣ, шаҳрвандон, бахусус насли ҷавонро дар рӯҳияи худшиносии миллӣ, ифтихори ватандорӣ ва шаъну шарафи шаҳрвандӣ тарбия намоем. Иқдомоти дар замони соҳибистиқлолӣ амалӣ намудаи ҳукумати мамлакат ба рушди фарҳанг, ҳифзи меросу анъана ва суннату арзишҳои миллӣ ва дар натиҷа ба раванди болоравии сатҳи маънавиёти ҷомеа такони бузург бахшиданд. Дар робита ба ин мувофиқи мақсад дониста мешавад, ки дар таъмини рушди устувори муассисаҳои фарҳанг дар марҳилаи ҷаҳонашавии фарҳанг тавассути таҷдиди инфрасохтор, таҳкими заминаи рақобатноки моддиву техникӣ, тарбияи кадрҳои соҳа ва ба ин васила мусоидат намудан ба раванди эҷодиёти халқ, татбиқи самарабахши нерӯи фарҳангӣ ва маънавии афроди ҷомеа, баланд бардоштани мақоми фарҳанг дар ҷомеа мусоидати фаъол ба роҳ монда шавад. Дар марҳилаи навбатӣ рақобатнок гардонидани абзорҳои ватании васояти ахбори омма дар шароити ҷомеаи иттилоотӣ ба хотири ҳифзи фазои фарҳангию маънавӣ масъалаи мубрам дониста шуда, аз самти дигари барнома маҳсуб меёбад. Дар фарҳангу тамаддуни мо, тоҷикон, иззату эҳтироми зан модар ҳамеша ҷойгоҳи хос дорад. Мақому манзалати занону бонувон ва нақши онҳо дар эъмори давлати муосир ва рушди ҷомеа дар замони соҳибистиқлолӣ бемуболиға боло рафтааст. Бо ифтихормандӣ гуфтаниям, ки ҳоло занону бонувони мо дар ҳамаи шохаҳои ҳокимияти давлатӣ, мақомоти қонунбарор, иҷроия ва судӣ баробари мардон хизмат карда истодаанд ва дар ин самт раванди ҷалби бонувон ба корҳои давлатӣ ва ҷамъиятӣ пайваста идома дорад. Ҳоло дар кишвар 25% вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олӣ, 25% хизматчиёни давлатӣ, 73% кормандони соҳаи маориф, 71% кормандони соҳаи тиб, 47% кормандони соҳаи фарҳанг, 37% олимон ва 30% соҳибкоронро бонувону занон ташкил медиҳанд. Бо мақсади боз ҳам баланд бардоштани нақш ва мавқеи занон дар ҷомеа, амалӣ намоии як қатор тадбирҳоро вазифаи худ меҳисобам. Мусоидат ба фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати иштироки фаъолонаи занону духтарон дар ҳаёти сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ, ташвиқу тарғиби арзишҳои миллӣ аз қабили урфу одат ва расму оинҳои миллӣ, баланд бардоштани масъулияти оила дар иҷрои вазифаҳои худ ва пешгирии зӯроварӣ дар оила, мусоидат намудан дар ташкили марказҳои омӯзиши ҳунармандии занон, эҳё ва ҳифзи ҳунарҳои мардумӣ, такмили қонунгузорӣ ҷиҳати дастгирии иқтисодии занон, аз ҷумла таъмин намудани дастрасии занон ба захираҳои молиявӣ ва рушди соҳибкорӣ. Ҳадафи дигари барномавӣ дар партави сиёсати ҳизбамон рӯй овардан ба ҷавонон, андешидани тадбирҳои мушаххас ва фароҳам овардани имкониятҳои мусоид барои рушди зеҳнию ҷисмонии ҷавонон, тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни онҳо ва рушди варзиш мебошад. Дар зеҳну шуури насли наврас ва ҷавонони мамлакат тарбия намудани ҳисси баланди миллӣ, эҳсоси худшиносиву ватандӯстӣ, ахлоқи ҳамида, эҳтироми падару модар ва калонсолон, сабру таҳаммул, омӯзиши илму дониш ва касбу ҳунарҳои муосир, заҳматдӯстӣ ва риояи волояти қонун, густариши корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ ҷиҳати ташаккули мафкураи миллӣ бо роҳи тарбия намудани ҷавонон дар самти шинохти беҳтари манфиатҳои миллӣ ва ҳисси оштинопазир нисбат ба терроризму экстремизм Коррупсия, нашаҷалобӣ ва дигар намудҳои ҷинояткорӣ, тарғиби ҳаёти солим, ҷалби бештари ҷавонону наврасон ба варзишро аз самтҳои авлавияти дигари фаъолияти худ медонам. Зарурати такмили низоми қонунгузорӣ шарти муҳими пешрафти ҷомеа буда, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ ва таъмини волоияти қонун ҳамчун талаботи асосии ҷомеаи шаҳрвандӣ ва фаъолияти самарабахши низоми сиёсии кишвар эътироф шудааст. Аз ин рӯ бахши такмили қонунгузорӣ, таҳкими қонуният ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ нишондоди дигари барномаи пеш аз интихоботӣ буда, талош меварзам то дар такмилу таҳияи қонунгузории миллӣ ҷиҳати таҳкими истиқлоли давлатӣ, ваҳдату амнияти миллӣ, суботи сиёсӣ ва ягонагии Тоҷикистон бо дар назардошти равандҳои мураккаби ҷаҳонишавӣ ва вазъияти ҷаҳони муосир саҳмгузор бошам. Таъмин намудани волоияти қонун, тарбияи шаҳрвандон дар рӯҳияи эҳтиром нисбат ба он ва дар байни шаҳрвандон ташаккул додани низоми устувори рафтори ҳуқуқӣ, оштинопазирӣ нисбат ба ҳама гуна ҳуқуқвайронкунӣ, тарғибу ташвиқи қонунгузорӣ, рушди донишҳои ҳуқуқӣ, баланд бардоштани фарҳанги ҳуқуқии аҳолӣ, ба роҳ мондани ҳамкорӣ ва робитаи судманд бо мардум, саривақт огоҳӣ пайдо намудан аз мушкилоти онҳо, ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои интихобкунандагон аз самтҳои дигари фаъолият дар бахши мазкур дониста мешавад. Боло бурдани нуфузи мамлакат дар арсаи байналмилалӣ, идома додани сиёсати дарҳои кушодаи сиёсати хориҷии кишварамон дар заминаи эҳтироми усулу меъёрҳои пазируфташудаи ҳуқуқи байналхалқӣ ҳадафи дигари мо ба ҳисоб меравад. Тақвияти ҳамкориҳо бо созмонҳои байналмилалӣ, минтақавӣ ва рушди муносибатҳои байнипарламентӣ бо кишварҳои хориҷӣ аз масъалаҳои мубрами бахши мазкур буда, дар чаҳорчӯби дипломатияи фарҳангӣ барои муаррифӣ ва ташвиқу тарғиби таърих, анъана ва фарҳанги мардуми тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ саъю кӯшиш менамоям. Дар татбиқи ташаббуси ҷаҳонии Тоҷикистон дар соҳаи об, даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028, иштироки фаъол дар чорабиниҳое ки дар доираи эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо баргузор карда мешаванд, худро масъул медонам. Интихобкунандагони гиромӣ, робитаи қавӣ доштан бо халқ ва ифодакунандаи армонҳои бисёрсолаи он будан ҷавҳари асосии фаъолияти Ҳизби халқии демократии Тоҷикистонро ташкил дода, садоқат ба он ва дар ин роҳ соҳибиродаву бомасъулият будан асоси муваффақиятҳо ва эътимоди мардум ба он мебошад. Имрӯз бо гузашти солҳо бо итминони комил гуфта метавонем, ки ҳизби мо рисолати хешро дар ин муддати таърихӣ дар сатҳи зарурӣ анҷом дод ва ба нерӯи тавонову созандаи ҷомеа табдил ёфт. Бунёдкориву созандагӣ ва кӯшишҳои пайваста ба хотири баланд бардоштани сатҳи некӯаҳолии мардум, ки ҷавҳари сиёсати иқтисодиву иҷтимоии давлати моро ташкил медиҳанд, ҳамоно ба ҳайси ҳадафҳои асосиву афзалиятнок боқӣ хоҳанд монд. Ман аз ҳамватанони азиз эҳтиромона даъват ба амал меорам, ки бо шукргузорӣ аз пешрафту ободии ватан ва ба хотири таҳкими минбаъдаи ҳаёти иқтисодиву сиёсӣ ва фарҳангиву иҷтимоии мардуми шарифи Тоҷикистон рӯзи 2 марти соли ҷорӣ дар маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи навбатии вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ фаъолона иштирок намуда, ба ҷонибдории Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон овоз диҳанд ва вакилони арзандаро интихоб намоянд.